ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангори вазни сабук UFC Нурулло Алиев ана ҳамин наворро дар саҳифаи инстаграми худ нашр кард ва дар ин навор дида мешавад ки Нурулло Алиев хеле хароб аст. Барои муқоиса ин наворро бинед дӯстон, ки 2 моҳ пеш сабт карда буд. Бинед ки дар ин ҷо Нурулло чӣ гуна аст ва дар навори нав чӣ гуна аст. Хароб будани Нурулло дӯстон сабаб дорад. Сабаб ин ки бо эҳтимоли калон ӯ интизори муҳориба аст ва шояд ки ба наздикӣ муҳорибаи ӯро эълон мекунанд ва шояд ки вақти кам барои омодагиҳо диҳанд. Аз ҳамин сабаб Нурулло аллакай вазни худро кам карда дар формаи хуб қарор дорад, ки зуд вазни даркориро карда ба муҳориба баромада тавонад. Шумо дӯстон муҳорибаи Нурулло Алиевро интизор ҳастед? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони вазни миёнаи UFC Шон Стрикланд турнири кохи сафедро танқид карда эълони хеле калон кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. UFC дар кохи сафед, ки дар он ҷо ҳамчун тамошобин Нетаньяху ҳузур мекунад, партов аст. Медонед чӣ? Онҳо ба ман иҷозат надоданд ки ба турнир рафта тамошо кунам, чунки ман калони амрикоиҳоро масхара кардам. Калон гуфтам ман Израилро дар назар дорам. Ман ягона чемпиони марди амрикоие ҳастам, ки ба кохи сафед рафтан барои ман манъ аст, чунки ман гуфтам ки Доналд Трамп дар зери дасти Нетаньях кор мекунад. Ин фикронии мардум нест, ин чиз факт аст, навиштааст Стрикланд. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки чанд рӯз пеш хабар баромад, ки ба турнири UFC кохи сафед Биньямин Нетаньяху омада метавонад ва чӣ гуна ки мебинем ин чиз ба чемпиони UFC Шон Стрикланд писанд наомад ва ӯ фикрҳои худро баён карда президенти Амрико Доналд Трампро барои даъват кардани Нетаньяху танқид кард. Инак дӯстон, расман Муин Ғафуров бо рекорди 27 зидди Абдул Ҳусайн бо рекорди 15-2 рӯзи 25 июл дар турнири Абу-Даби. муҳорибаи онҳо муҳорибаи сераунда шуда дар вазни 61 кг мегузарад. ҳозир бошад каме маълумот оиди рақиб. Абдул Ҳусайн ҷангвар аз Финляндия буда рекорди 15 ғалаба ва 2 бохт дорад. ғалабаҳо 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 9 ғалаба бо тариқи усул ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад 1 бохт бо тариқи усул ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. Барои Абдул Ҳусайн муҳориба зидди Муин Ғафуров дебют мешавад, яъне аввалин муҳорибаи ӯ дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Айни замон ӯ 8 ғалабаи пайдарҳам дорад, ки ҳамаи ин ғалабаҳоро фавран ба даст овардааст. Охирон маротиба Ҳусайн дар ҷанг зидди Муҳаммад Мукаев шикаст хӯрда буд, ки ҳамон бохт соли 2021 рух дода буд. Акнун ӯро муҳориба зидди Муин Ғафуров рӯзи 25 июл интизор аст. ана ҳамин гуна рақиб ба Муин Ғафуров доданд дӯстон, яъне дебютант, ва бояд қайд кард, ки барои Муин ин муҳорибаи муҳим хоҳад шуд ва ба ӯ ҳатман ғалаба дар кор аст, ки мо ба Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалаба орзумандем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.